салом бинандагони хабартиҷӣ. Сарояндаи машҳури Ӯзбекистон ва акнун ҳоҷибибии Юлдуз Усмонова аз толори консерт як зани кӯдакдорро берун кардааст. Ҳодисаи мазкур дар маросими муаррифии албоми нави духтари Юлдуз Нилуфар Усмонова рух додааст. аз навор чунин мебарад, ки Юлдуз аснои суханронии худ дами сукут мекунад ва бо ишора ба зане, ки кӯдакаш беист гирья дорад, бо лаҳни андак дағал мегӯяд, ки толори консертро тарк кунад. Кӯдакатонро гирифта бароед аз ин ҷо. Бароед кайҳо боз асаби ман ба расидааст. Бароед талаб намудааст ҳоҷибибӣ Юлдуз Усмонова. пас аз чунин шеваи дархости Юлдуз аз зани тамошобин як қисме аз ҷамъомадагон каф кӯбиданд ва қисмати дигаре бо тамасхур хандиданд. Аммо пас аз роҳ ёфтани ин навор ба шабакаҳои иҷтимоӣ, он боиси норозигии корбарон гардид. Аксари корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ рафтори сарояндаи узбакро зишту дағал арзёбӣ намуданд. вале сафи нафароне, ки рафтори Юлдуз писанди онҳо гардида буд, низ кам нестанд. зимнан миёни коштаҳои корбарон чанд нафар навиштаанд, ки кӯдаки гирён набираи Юлдуз будааст. ин буд дӯстони азиз видеои имрӯзаи мо ва ман фикри ман ҳамин аст, ки Юлдуз ин рафтори дағалона буд. ки бо ман рост аст, дар комментария ҳатман нависед. Юлдуз ман бори аввал мебинам, ки ин рафторони дағалона кардааст. ва чӣ хел аст худи Юлдуз Усмонова дар ҳақиқатан? чӣ хел одам аст ӯ? ҳатман нависед дар комментария.